лекин мо ҳоло ки масъала ба пурра пешниҳод ҳам нагардида бошад, бояд ин хел амалҳое ки карда истодем мо даст назанем. оромии ватан, сулҳу субот, осоиштагӣ ин хоҳиши миллати тоҷик аст ки мо баъд аз чандин солҳои вазниниҳо ин неъмати бузурги худоро ба даст овардем ва мо набояд аз ин як ҳодисоте ки ба вуҷуд омадааст ин амният, ин сулҳу субот ва ин оромишро халалдор кунему бори дигар замина гузорем ки як гурӯҳи манфиатҷӯ ки аз берун фаъолияти худашро карда истодааст, аз ин ҳолат истифода кунаду бори дигар ин фазои сулҳу суботро кӯшиш кунад ки халалдор кунад ва боз ҳам ҳамон воқеоте ки дар ибтидои солҳои истиқлолият мо доштем ба сари мо биёрад. дӯстон, бародарон, хоҳарон, мо аз ҳар яки шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки нисбати масъала бояд зиракии сиёсии худро аз даст надиҳем. мо бояд пурра масъаларо омӯзем, таҳлил кунем ва баъдан як сухан ва баъдан як амалро анҷом бидиҳем ва ҳар як коре ки мо мекунем бояд бо сулҳу оромиву осоиштагӣ талаб ва ба саволҳои худ ҳам ҷавоб гирифта мешавад. на ин ки дар назди бино маите ки 2 рӯз мешавад аз дунё гузаштааст онро ба хок наспорем ва ин ҳам дини ислом ба ин масъала чӣ мегӯяд ва бояд мо ин масъалаҳоро ҳам биомӯзем ва мо метавонем ки бо роҳи сулҳу суботу оромиву осоиштагӣ ҳамин масъаларо ҳаллу фасл карда бошем. воқеъ умеди оно дорем ки ин масъалаҳо бо роҳи сулҳу суботу оромӣ ҳалли худашро меёбад ва ин пешрафти тоҷикистоне ки мо имрӯз дорем халалдор намешавад ва мо ҳам бо суръатҳои бисёр ҳам баланд ба сӯи пешрафту муваффақияту гулгулшукуфоҳии ватан ба пеш хоҳем рафт. ташаккур.